салому алейкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали Гарм Катара. имрӯза навбармо аз бозии футбол байни ҷамоати деҳоти қалъаи Сух ва ҷамоати шаҳраки Ғарм. хуб, ба шумо тамошои хуб рафтем. гол! Маладес Авзал шо ба ҳолат. бозӣ 1-0 ба фоидаи шаҳраки Ғарм. якум тайма мо успеҳ накардем камера кунем ва бозӣ дидем, навинак бикоштем. хето бозӣ домада мо ҳаракат не навор бигирем. қафо бача! қадар неҳунам. қафо! да бозӣ Баҳром шоварота Қатарин Зулфхон защита Авзал шо Пенагиҷон нападаиши. командаи Ғарм Ҳумайни ворот, Некрӯз ворот. хуб, Акрам Нуруддин нападаиши Додарҷон, дигариш намешиносам защита. қафо дақай Зулфқор. як аст нара ка Зулфқор Қадарнин қафо бе. замина бисёрш одам намегирем. гол! мутаассифона нашуд. қафо ту бача. холи аз Қадари нагзарад байн. қафо ту ай. са Усмон аши. Қадари. ай Авзал шо. Қадари нара пеш. захидод. ва Баҳром қап. ай қафот холият. Канабҷон даруш напар. Молодец. Қадарни байнта боз ки ҷота холи намуда. Қафо ҷота холи намуд ки ҳамия тур наравад. оста. байн ту нагзара. нагзара ту Қадарни. Қадарни найсу. ва! нара Қадарни нара ки як филип корто беземена. иқа меҳнату. са Усмон аша нара корто.
Ne. Co Osman Aşı? Vur Zaşo. Vah Zaşo. Kafotu. Bura Mahlum. Kafotu. Hadadni rفتن دکاس. Kafotu. Yakasi. Vah maça. Soda, şu. Sozaj bozi. Akşam abi. Yo. Молодец, скоро дам что. Проходи. О. Co Osman Aşı? Tekrar buraya. Молодец. Umar. Seka zela hey. Oynatma, sen de oynatma. Boze, udaskime, boze ne bisi. Bura, sabro. Vah bana. Paço testa pas bir şey vermeme. Zaşta. Hey Yusuf. Vah. Bura. Tesi tasatti. Bakın kısa orada.